тартиб ё меъёре ки як мансабдор ҳақ надорад бештар аз 5 сол дар як мақом кор кунад, дар Тоҷикистон то куҷо дуруст иҷро мешавад? ин яке аз пурсишҳо буд ки дар нишасти имрӯзаи агентии хидмати давлатӣ садо дод. қоидаҳои ротатсия бошад, фармони президент дар бораи қоидаҳои гузарондани ротатсия ҷойивазкунӣ, яъне дар он ҷо тартиб ҳама паҳлӯҳои ин масъала танзими худашро ёфтааст. дар соли гузашта хато накунам 166 нафар шаҳрвандоне ки ба ротатсия фаро гирифта мешуданд ба ротатсия фаро гирифта шуданд. хабарнигорон аз роҳбарони ин ниҳод ба такрор пурсиданд, ҳолатҳои аз 5 сол зиёд кор кардани мақомдорон дар як вазифа ба назар мерасад ва чаро чунин аст? баъзе ҳолат дар мақомоти давлатӣ нагаштани ҷойивазкунӣ ин бинобар мавҷуд намудани мансабҳои баробарарзиш дар доираи як категория бо назардошти талаботҳои тахассусӣ мансаби ротатсияшаванда мебошад. ҳолатҳое ки намешавад ҳамон ҳолат ҳамон мансаби мувофиқ нест ки ҳамон нафара ротатсия кунад. дар сурати холӣ гардидани мансаби холӣ баробар ё ҷавобгӯ будан ба кадрҳои ротатсияшаванда, онҳо ҳатман ба ротатсия ва ҷойивазкунӣ фаро гирифта мешаванд. муҳаммад Юсуф Равзода гуфт, бо ротатсия ё ҷойивазкунӣ асосан муовинони раис, сардорони раёсат ё муовинҳояшон фаро гирифта мешавад. иваз набудани мансабдорони раддаи аввал ё вазирону раисон дар салоҳияти ҳукумат будааст, ки кай ва чӣ гуна амалӣ мешавад. таъиноти кадрӣ дар идораҳои давлатии Тоҷикистонро мухолифон ҷойивазкунии кадрҳо меноманд. чунин таъинот ҳар сол дар остонаи баргузории ҷаласаи солонаи ҳукумат зери унвони дилзанак расонаӣ мешавад, вале мансабдороне аз ҷумла баъзе раисону вазироне ҳастанд, ки солҳо боз дар мақомҳояшон мондаанд ва ротатсия ба онҳо рабт намегирад.